салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародарҷону. нигаҳ кунед, як вақт дар Москва хеле кор мекардам. Хеле мошини дуроза ку ина танар немда қум мекашидем. як вақт кори мо дар Москва хеле буд. бовар мекунӣ қариб 80 тонн бор мекардан. болои трозу мебурмадам, ман бихтарак нигаҳ мекард, чумош ала мегуфт ки мерай. мегуфтам чо кадай? мегуфт қариб 80 тонн бор кардаген. 78 чандай? тай 80 тонн мерай? мера мегуфтам, зимистон буд, тобистон фарқ надошт. бор мекардам бародаро, мерафтим. киевски шоссе қати, варшавка қати, хеле коро буд як вақт. бародаро чӣ хеле дидем ки ҳам танар да кор мекардам, Москва да кор мекардам. нигаҳ кунед, халки чӣ хеле медонем, Москва да хеле рампое ки барои перегруз, тоз мисол борот вазминай, та нигаҳ маънат мекунам, мисол ту перегруз бояд набарӣ. Москва да хеле ҷо хай бигем ҳаста, як камай. бо ҳамун шамкун арӯшад мекунанд. лично мора мегуфтанд ки бре вай кунӣ. ана номеротуна лата печуне, бигзари ай рампа ва бо латаро бигирӣ. ҳамин хел мекардем, мақсад ки мегзаштем. бовар кунед ку ҳамин хел вазмин борон мекарданд ки ҳамин болои трозу мебурмадем, ҳам духтарак нигаҳ мекард, мегуфт ки мерай? мегуфти чӯ? мегуфт борот вазминай, қариб 80 тоннай мегуфт. қариб 80 тонна, 78 чандай, 79, тай 80 тоннай каручи, эҳтиёт ки мегуфт ки борот вазминай. агар не та бугӯй ки брамози холиш кунам, просто круг мети мерай бо айсар карьер, ав пеш экскаватор мерай, ӯ яда кавша холӣ мекуна, овшин проблемай да, ӯ байни ӯ қум санг бо айсар бурмадан, ҳамин чӣ мегӯй тез бубурам дар асфалт раҳакӣ кунам, иншоалло ки дига вайш мерава. ҳамин хел бора мегирифтем, мерафтем тараф Москва, мақсад тарафи трети калсоай ку, ана ҷо мебурдем, ҳамин сентро қати сохтмонои калун, мисол ҳамин домои дом сохтестанд, сохтмонои калун ки буданд, мо ба ора таъмин мекардем, ай шебен, ай қум, хел қуми тара борд мекарданд, хай мерафтӣ. хай кор ҳамин буд бародаро. Москва да як вақто хел кор мекардам. бародарҷон, канали моро дастгирӣ ки лайк абуҷиқ, подписатся ки худованд мо шуморо нигаҳбон боша. иншоалло ҳоли бо навори дига ҳастам мепартом тамошо кунед.